علیکم باردارو نصیب و شاه بگه روز شید 18 دوریم مقصد ماشین ارزون تسر برنامه بگیریم. خلاص باردارو ما صدقه میدونیم همه کسی دستگیری میکنیم، لایک را میزنیم، کادو میمون است میدونیم، پادپیسات میکنیم. ماشین نرخوی دستاس ارزان میپارتم شما اوسپت کنید خریداری کنیم. باردارو چه که میدونید در کانال ما شما سربازی برنامه گرفته سعی مقدار چیکتوی گارینی کم شانسی برد زیاد. باردارو رقم واتساپ ما اوسوناکای 556 320 556 20 باردارو. سلام نسین چکتون апартамент автоматик иштирокчӣ бозӣ мо мешем باردارو. خلاص باردارو ما صدقه دستگیری چند قضیه زیاد میشم و هم قصرت میکنیم رژیمی کورا سخت قپیم. همتون در بردباری خونه باردارو کدامی در چی نمودی ماشین مقوله بیزت اینا در کامنتار بنویسین. باردارو اوپل وکترا بچه‌ها خوش کردن سویت ویشنوی خ ویشنوی بسیار توزه میشه کام چم تعریف داره که ماشین زوره. нархи дастас 95 сол ҳуҷҷат солна утил дора ка солна ҳуҷҷат утил дошта марамад як геди чарх мезанем. мошин бардаро танаш кор надора шишаи краска талаб нест. 4 та диска калпаки заводскои бардаро балнакош 4 ташна ки нав яхила буда марамад ҳолати тараф зиягола чашкош мебинем. марамад атсекои қафош нузада чашкош неки варид нест ку бия кавшаб бушам камбине ки маза нест ба варид кафидаги надора неки варид кафидаги надошта. дарои қафо ручной обшивкош шуру бардаро потолок шамали кантара марамат ҳолати обшивко бисёр ё обшивкошона медоне ки титпид мешан састани мошин бад нест бардаро. капут ана коробкаш механи го сарон топу био ака чику о марамоз як олат моторш мебинем. марамат ҳолати фартуки пеш бардаро мақсад неми қаҷош камтара қат хурдагие тамом стойкои ланҷироно ҷош дар мақсад рафтагӣ нест ланҷироно неки пулуш намеарзан нархи дастаса тимболи мотори простои ҳуҷҷат солнама чӣ дора 26 000 сомон боз муомила меша харидоро бошен алоқа дорем. рақаму табуга 93 802 24 25 марама рақаму зер 90 занзан алоқа дорем. бардаро боз як опел астраҷи хечбек солаш 1998 1998 автомат бачаҳо варианти автомат бисёр хоҳиш мекардан на марҳамат сеч металлик бардаро 98 сол балнакои навқати танаш шак краска талаб нест дига он зиёд боришо чидаги ҳама бардаро мошинашона балнои нав задагиан. марамад атсекои қафош нозада стойко ҷошда чашка мегӯям як ҳолат салон шунидем коробка ханик дар пеш электро коробка автомат ҳолати фартуки пеш стойкои ланҷироно ҷошдай чашко варид нест бардаро мотори 1.6 простой ёй раис 48000 партон 48000 сомон боз муомила мешава. рақаму табгу 554 70 03 марава рақаму зер 90 занзан алоқа дорем. бардаро опел астраҷи караван бардаро свети чорни принц яъне шоҳзодаи сиёҳ мошин сиёҳи хеле камтар металлик чопай ҳар намуд мешаванд ё марамад ишан краска талаб нест балнакош ягон 80% марамад як голай таланш мебинем. ишан 98 иш солаш 1998 солай бардаро марамад ҳолати ҳатсекои қафош хаяки ира бардаро ана рамошона мекафан ира себолтошон мекафа себолтоё бисёр сӯзан дарои қафо электропакет марамад ҳолати салон потолоки кожа кашидагиам 4 дар электро регировка бакои коробка механик ё капо чой каша авио мотори 1.6 простой ана газ бензин чашкои пеш ҳолати фартуки пеш нозада нарх боша бардаро 49000 сомон биёмонем 49000 сомон боз муомила мешава. биё рақам табгу 554 70 03 марава рақамо зер 90 занзан алоқа дорем.
Ру тасиё кади бално ина он 80%. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошино Макаса созен хубе ма ҳазор раҳматон мегум барои дастгирии беҳтаринтон. Ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медонем я дастгирии биқагӣ мекунем насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пар ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. Биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама дастрас 45 сомон 10 та бигирен якта аз ҳисоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳҷоизои мара бурд кунад дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надорад кадом шоҳҷоизаи мара бурд кард миёя айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳҷоизаи дигар. Бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта мақсад пулша битен бардаро пулои мошино ҳамаш дар тори капотон бардаро миёен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошиноро шумо намефурӯшем бардаро мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бардаро. дар бораи мошино як маълумотро метавонам бо диққат гӯш кунед. нархи чипта 45 сом рақамҳои WhatsApp зери навордам ҳастанд пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320 ана пеш биё шогирд мошина бинам мара чо мекунам ки мошинча бито аглавни хулас сечкачаи пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро дискачаи 210 кузов а классно мешаванд бардаро хитон медонед 210 кузов бардаро лабаҳои антиблик коробкаш объем мотор ди автомат бардаро фулай обогревсидени охлаждени ҳама чӣ дора бардаро биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной дату метавонем бардар биё рафтем диюм шоҳҷоизамона нишон метавонем ини сиданчаи тай навес ворияй бардаро хулас чашкҳо кафидагӣ вариди хеле нест мотор коробка хадаҳои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардагӣ тайёран ин мошино бардаро фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метавонем бардаро шумо газ метавонед мегарден ки ба 45 сомон ту присавит крадной сеюм шоҳҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма дая чанеяча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан и барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона дискои размери 16 ра хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро ваз 2107 2011 32000 обши пробег родной краска родной детал солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр ай бардаро ба 45 сомон шумо присад кинед соҳиби нехели шоҳҷоизои биқагӣ мешед болои 120 конвертҳои пулиай хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид шанси бурд зиёд мешавад бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин состави ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ona и 3999 дона ҳеч уже камш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дар реку капсула гум меша и гарени кама шанси бурд зиёд дорем фурсата бардаро айдаст натен ки хели фурсат фақат дар канали мо шумои ба дастгирии беҳтаринтон ҳазор амал умегум барои дастгирии беҳтаринтон рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем баъд ин навори мошинбозо меша лайкора мезанем кадоме дар чӣ намуди мошин маъқула обязательно дар комментария бинависед насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомера бизана шоҳҷоизара мебарам ранги навоша чӣ хеле ки хона ба хона тақсим мекардем иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро бардаро ҷон боз як кемри ди навбатӣ бардаро беруна пол неска кардагия мошин худаш эли америкай нархи дастрас ай сол 2008 сол нархи дастрас номеро падарка бардаро солона ҳуҷҷат утилизатсия дора марамад як гидр чарх мезанем марамад як ҳолати қафошо мебинем бардаро як ҳолати салоншо мебинем дар қафо электропакет салон кожни салон бардаро було чихол каҷдагиам потолокш тоза 4 дар электро скаменко лифт ду тарафа мултирул як тарафа мултирул коробка бош автомат неки мошин эли зурб дай хулас ана обогрев сидени доштай биё капо чой кака ира им чем эска кадан дам хеле эли худаш меистод қиматтар мерафт
ҳамин агар ягон одам харидор бошам мисол нами эскоша мисол бикана простой эли ихчакна ин нарх гуфтагӣ яка қимат мерава марҳамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш бардаро ҳабиё мотор тимболи 7 24 нест 7 бо 24 хариди зуртар ака нарх боша бардаро чанд 85000 сомон боз муомила меша рақаму табгу ака 987 28 97 66 марама рақаму зер навдаи занзан алоқада брем бардаро бардаро ҷон боз як Toyota Camry 5 навбати ишам истеҳсоли Япония бардаро японка яъне масъалаи ё гибрид ака мегам масъалаи гибрид мотор коробка ҳамаш кузов бад дили пурраи мақсад гарантиш қатия 4 балнакҳои зимни 4 балнакҳои зимни задагӣ тайёраи мошина як вагонан ё камбуди расход надоранд мошино даже растамошка шидагӣ нестам мане аммо кадоми харидор бошам харидоро мебрем бардаро ша ини фарш камтар ҳал мегирта бардаро ба хайра ам соз мекунам метатон ина бо фароша мега хоҳе алиш мекунам метон чӣ хеле ки шумо да удобния марҳамат ҳолати хафош зур дар бамперо шарлотадор бардаро бампероша шарлота ранг стил эскавори кардагиам бардаро зури бад дар қафо электропакет салон кӯжни салон бардаро потолок жузан хулас 4 электроблокировка дар мебел салон бардаро ду тарафа мултирол рулша мебелна коробка автомат монитор рейнҷровери дошта бардаро коробкаш автомат гуфтем ана ченҷ рамдора бардаро климат контрол старт стоп салон бес салон чош сафедан ҳама сафед ош ба хайра ма хем ягон чиз навигари дига ин шумо метимона ка биё кафото ки ма хем ягон дрош ягон подсветка заводскои дура худо бигира корота ул опелам дора утари бача ка абиё мотор дуними гибрита бардаро хай фукошон нозада мешан тоза мешан бисёр даже мумкин так шакои беғаз бамперу дига ба ягон ҷуз ба фин краска шидагӣ нест наш боша бардаро субесен 169000 сомон боз муомила мешава рақамо табгӯешон 299 70 00 марава рақамо зер навдаи занзан алоқа дабрем